Салому дуруди хеш нисоратон, ҳамдиёрон, дӯстон ва устодони олиқадр. Банда Ҳилоли Савр ҳастам ва хостам инҷо шеъреро аз устоди зиндаёд Лоиқ Шералӣ бо ном Зарафшоно баҳри шумо қироат карда бошам. Зарафшоно, чӣ монд аз он зарафшонид? Зарафшоно, чӣ монд аз он зарафшонид? Зарафшон модари ҷон шӯри пешонид. Зарафшоно, кӣ мегӯяд зарафшонӣ? Зарафшоно, ту ҳоло заҳрафшонӣ. Чу тифлонат зи барги талхи танбоку ба гардан гӯё банди салосил мекашонанд. Ба ҷони хештан заҳри ҳалоҳил мекашонанд. Зи саҳроят чӣ ҳосил мекашонанд? Чӣ ҳосил душмани ҷон қотили дил мекашонанд. Зи қаъри кӯҳҳо ганҷи туро ҳамвора меҷӯянд, валекин қаъри ранҷатро ягон боре намеҷӯянд. Каши ранҷ аз барои ганҷ, вале ранҷ аз ту ганҷе ба судат нест. Агарчи ҳоли даврони рукудат нест, зи кӯҳсорон насибе ҷуз сукутат нест. Худовандо, чӣ имконе? Миёни кӯҳҳо рӯҳат шикастааст, миёни мавҷи анбӯҳат шикастааст. Заратро мебаранд, аммо ба ҷони кӯдаконат заҳр мемонад. Зи мағзи ҷон каши заҳмат, ба мағзи устухонат заҳр мемонад. Худовандо, чӣ эҳсоне? Агар ширинии умрат ҳамин як заҳри танбокуст, ҳаме тарсам нарӯяд дар канорат шоири ширинсухан дигар, нарӯяд духтари шириндаҳан дигар. Гули танбоку гар бошад гули бахтат, нарӯяд як нигори гулбадан дигар. Агар баргу навояд барги танбокуст, бидон ки маҳзи марги туст. Ҳаме тарсам дигар мурғи дили насли зарафшонӣ насозад дар фазои умри ҷовидон парафшонӣ. Ҳаме тарсам агар аз чӯби танбоку ба ҷашну сурҳоят машъале ояд, дигар на Рӯдакӣ, на Туғрале ояд. Ба ҳолат зор мегирям, Зарафшон, модари зорам, ки сар то по зарастию ба як зарра зарат зорам, ки сар то по зарастию ба як зарра зарат зорам. Зарафшоно, чӣ монд аз он зарафшонид? Зарафшон модари ҷон шӯри пешонид. Зарафшон модари ҷон шӯри пешонид.